Сайидина Умар се қисса ё чор қисса, вақти зиёд оно намегирам, пеш аз ислом ша бикунам ва баъд аз ислом Умар чӣ гуна Умар шид. Ҳатто ҳазрати Умар мега, рӯзе ҳабиби Худо маро зора кард, ҳоли ман, мега, имон наоварда будам. Гуфт: «Ябна Хаттаб, бачаи Хаттоб, дунболи ма бисёр нагард, як лаҳза мара танҳо мон, ма ду ракаат намоз бихонам». Ва рӯзе, мега, ма дидам, Муҳаммад намоз хондиста. Ба дилам гуфтам: «И шоира би». Ҳоло ба забон ҳарф назадам, ба дилам гуфтам: «И шоира би, шеър хондиста». Ҳамон ҳолат, мега, ҳабиби нозанин дар намозам ин ояи муборакаро хонданд: «Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим, ва ма ҳува биқавли шоир». Суханои Муҳаммад суханои шоиронест. Мега, гуфтам: «И фолбин буда, маро фаҳмид». Мега, дуюм ҷумларо хон: «Ва ма ҳува биқавли каҳин». Суханои ҳабиби Худо суханои фолбино ҳам нест. Мега, валлоҳи, гуфтам: «Ин мард касе аз соҳиб дора». Ма фикр кардесам, аллакай ҷавоб ма гирифтам. Агарчи 6 сол баъд, мега, ма мусалмон шидам. Ва рӯзе, мега, як зана дидум, дар роҳ мерафт. Гуфтам: «Модар, куҷо мерӣ?» Гуфт: «Умар, ту мусулмон нашиди, сарзамини Худо бисёр аст, мерам як сарзамини дигар». Гуфт: «Дар паноҳи Худо бошӣ». Зан вақте ки аз забони Умар номи Худоро шинид, аз сафар гашт. Гуфт: «Мардакҷон, ҳайдама буте, ки Умар номи Худоро мегирад». Гуфт зан: «Хуб, сода ҳастӣ, валлоҳи, хари боби Умар мусулмон мешава, Умар мусулмон намешава». Мебинӣ, ва Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам шабе аз шабҳо ба назди хонаи Абуҷаҳл ва Умар гузашт ва дасти муборакам боло кард ва гуфт: «Худоё, исломи маро зинат бите ба аҳади умарайн, ё Умара мусулмон бикӯ, ё Абуҷаҳла». Якум ҷумлаи дуо ва ҷумлаи дуюм чӣ буд? Ки Худоё, аз ҳами дута кадомиша дӯст медорӣ, якташа мусалмон кун. Дар вақте ки бародари ҳазрати Али Ҷаъфар ҳиҷрат кард, Умар бисёр нороҳат шид ва ханҷарам кашид. Ва вақте ки Умар ханҷара мекашид, то ба мақсад намерасид, дубора дар ғилоф намемонд ва қасдам кард, ки мерава Муҳаммади нозанина мекушад. Ва дар роҳам меомад ва суолшам карданд: «Куҷо мерӣ?» Гуфт: «Муҳаммаду бни Абдуллоҳро аз байн мебарам ва аз авлоди ӯ мара аз байн мебаранд, баробар мешем ва боқимондаи мардуми араб ором бошанд». Гуфтанд: «Агар мусалмон кушӣ, бира хоҳари худат ва язнат». Ҳоло Хаббоб дарсшон додааст, то иҷа бираванд, то барем ҳабиби Худоро огоҳ бикунем. Саҳоба давида давида мерава. Ҳазратҷон, Умар омадиста ва он ханҷар ҳам дар даст. Ҳазрат аҳамият наметад, саҳоба ҳайрон аст, Умар омадиста. Фақат Ҳамза гуфтанд: «Агар мебинем нияти Умар хайр аст, хайр, агар нияташ хайр набошад, пора пораш мекунад». Аммо ҳабиби Худо бепарво буданд. Асҳоб намедонистанд, ки ҳамон шабе ки Умар қасди куштан кардааст, Расулуллоҳ қасди дуо карда. Ва гуфтанд: вақте Умар меояд, ҳазрат яқин кард, ки дуош дар ҳаққи ҳазрати Умар қабул шуд. Ва муҷарраде даромаданд, ҳабиби Худоро оғӯш карданд ва байъат карданд. Ва суоли аҷиб ҳам карданд: «Ҳазратҷон, мо ҳаққем ё мушрикҳо?» Гуфт: «Мо». «Пас чаро хомӯшем?» Аз замоне ки ислом ошкоро даъват шид, ислом овардани ҳазрати Умар аст. Рӯзе ҳам ҳазрати Умарам ҳамту ба нола ҳабиби Худоро нигоҳ мекард. Расулуллоҳ суолаш карданд: «Умар, чаро нороҳатӣ?» Гуфт: «Ҳазратҷон, ҳамун корҳои пеш аз ислом маро нороҳат мекунад». Гуфт: «Кадом?» Гуфт: «Худат медонӣ, ки одати мо буд, ки духтароро зинда ба зинда зери хок мекардем. Аз ӯ ҷумла ма ҳастам». Гуфт: «20-та духтара зери хок кардам. Аз ҳамин 20-та 17-таш ай худум нест ва аз ҳамин 17-та сеташ ай худмай ва сеташам дутаи аввалаш да парво надорам. Духтарчаи сеюма дастша гирифтам, саҳро мерафтам, духтарча ба ма ноз мекард, ки бо падар истироҳат рафта, гиргирди падар давр мезад. Вақте қабрша мекардам, хокҳо дар решои ма мечаспид, меомад, аз решои ма ҷидо мекард ва мондам дохили чизе, ба санги вазбин задам». Нола кард: «Падарҷон, ман чӣ гуноҳ кардам, ки ин корро нисбати ман?» Ҳар ҷое ки ҳамин қисса дар меомад, ҳабиби Худо мегуфт: «Аид я Умар, Умар, қиссата як бори дига аз сар бикар». Гуфт: «Умар, агар мусулмон намешидӣ, оташи дузах интизор». Бар ин хотир, бародаро, ҳами саҳобое ки ман ин қадар зикр кардам, ҷон ба ҷони Расулуллоҳ монда. Як нуктае аст, ки ҳамаи мо шумо бояд ифтихор бикунем ва ҳамин ҳадиса мехонам, дуо мекунам, вақти зиёдтона намегирам. Бибин, Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам шаби дар маҳзари асҳоб рӯзе омаданд қабристон. ва салом ҳам ба мардуми қабристон доданд ва як нуктаи ҷолиберо гуфтанд: дӯст медорам кош ки бародаронро бибинам. Ин дар байни саҳобаи калима гуфтан хеле мушкил аст. Асҳоб гуфтанд: Расулуллоҳ, мо бародарои ту нестем ки орзу дорӣ кош ки бародаротро бибинӣ? Расулуллоҳ гуфтанд: бал антум асҳобӣ, шумо нури чашми ма ҳастед. Бародару саҳоба хоки пош аз мо ва шумо боло аст, зеро дар суҳбати ҳабиби Худо нишаст. Ҳамун ҳинде ки Амир Ҳамзаро шаҳид кардааст, ҳабашие ки Амир Ҳамзаро шаҳид кардааст, ҳамун хоки пош аз мо ва шумо болост. Пас саҳоба гуфтанд: Ҳазрат ҷон, рафиқҳои ту киянд? Гуфт: ҳоло пайдо нашидиянд. Ҳазрат дубора суол карданд ки Ҳазрат ҷон, оно пайдо нестанд, чӣ хел мешиносишон? Ҳазрат гуфт: як инсон 100 та аспи сиёҳ дошта бошад, як та аспи пешони қашқа, ала яърифу хайла, оё асп намешиносад? Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам суоли аҷибе карданд. Ҳама асҳоб буданд. Расулуллоҳ суоли аҷиб кард ки имрӯз кадоми шумо ҷаннат рафт? Тасаввур бикунед ки ки дар дунё ҷаннат мерава меояд. Ҷо Абубакр Сиддиқ аст, Умар Фаруқ аст, Усмон аст, Али, ҳама хомӯшанд, магар Абдуллоҳи Хурдсол мегӯяд: ана я Расулаллоҳ, имрӯз ман ҷаннат рафтам. Саволам тааҷҷуб мекунад. Абдуллоҳи Хурдсол мегӯяд: имрӯз ман ҷаннат рафтам ва омадам. Ва суоли дуюми ҳабиби Худо аст ки оё ягон тои шумо аз меваҳои ҷаннат хӯрд? Ҳама хомӯшанд. Абдуллоҳ ибни Умар мегӯяд: ана я Расулаллоҳ, Ҳазрат ҷон, имрӯз ман аз меваҳои ҷаннат хӯрдам. Ҳазрат Умар мегӯяд: Абдуллоҳ, аз ту калоно хомӯшанд, чаро гап мезанӣ? Ва суоли сеюм: оё имрӯз касе аз обҳои ҷаннат нӯшид? Абдуллоҳ мегӯяд: ана я Расулаллоҳ, Ҳазрат ҷон, на. Ҳазрат суол карданд: я Абдаллоҳ, кайфа дахалта алҷанна ва акалта ва шарибта мин мияҳ, имрӯз чӣ хел ҷаннат рафтӣ ва чӣ хел аз обҳош хӯрдӣ ва аз меваҳош хӯрдӣ? Гуфт: Ҳазрат ҷон, имрӯз Қуръон мехондум, васфи ҷаннатро хондум. Валлоҳи ҳолиам паррандаҳои ҷаннат фарёд доранд, садош дар бихи гӯшум ҳаст. Ва ҳазрат дар Қуръон имрӯз дар бораи васфи меваҳои ҷаннат хондум, ҳолам лаззаташ аз даҳи ман нарафта. Ва дар вақте бораи обҳош хондум, ҳолиам шириниш аз ҳалқи ман поён нашудааст. Қуръонро бояд инсон ба ин боварӣ бихонад. Сураи муборакаи иза шамсу кувират ва амма ва иза зулзилат нозил шид. Рӯзе Сайидна Абубакр гуфт: ҳабиби Худо, нигоҳ мекунам камарат шикаста, миёнат хам шида, мусафед шидӣ. Гуфт: Абубакр, аз замони Худованд сураи амма ва иза шамсу кувират ва сураи иза зулзилат нозил кард, ин сураҳо камари маро шикастанд. Гуфт. Ва сураи муборакаи иза зулзилат нозил шид, як ҷавон 3 рӯз берун набаромад. Гуфтанд: Ҳазрат ҷон, ҳамин ҷавон 3-юм рӯз аст аз хона берун намешавад. Ҳазрат хабаргириш рафтанд. Рафтанд, ҷавон хоб аст. Ва гуфтанд: қул я бунайя ла илаҳа иллаллоҳ. Бачаҷон, як бурак ла илаҳа иллаллоҳ бигӯ. Ва гуфтанд, гуфт: ман наҳшабандем. Гуфтанд: чаро ҳазрат ҷон? Гуфт: сураи изо зилзила ҷигари иро пора пора кардааст. Аммо мо шумо Қуръон мехонем, агар як қории хуб бихона аҳамият медиҳем, агар каме қорӣ овозаш мисли ма дағал боша аҳамият намедиҳем. Ба хотири овоз шида ба сухани холиқи худ аҳамият намедиҳем. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як намуна барои